Шумо падар доред надоред? Сабзара ҳамаша ҷиқ киде. Э, нотабизгар! Ту чӣ гуфт? Чикор дорӣ ту? Чикор дорӣ? Ту чӣ гуфт? Чикор дорӣ ту? Чикор дорӣ? Ту чӣ гуфт? Чикор дорӣ ту? Чикор дорӣ? Ҳами занака беморхона бурда будум, ваъда карда буд, ки дуконик таваллуд мекунам. Бо ин вақт чӣ хеле шида, ки шефи ҳамин родумон, ҳама ҳамин мардакон рақамҳои телефонша дод: 95 161 12 00. Гуфт, 95. Ман як устои оддии мошинум, ғайри мошинсоз кунӣ ягон кори дига ай дасти ман намеёд. Чӣ кор кунам, Худованд ҳамин ҳунар дода. Некед ин мошина бине, ин мошина бине, садқаи номи шофирӣ шаве. Мошина задай, пачақ лачақ карда овардай, партофтай, бо мегӯяд, тобегаро соз кун, ки мошини троин буд, қаврма мекану. Охи, соҳиби мошини, як бор занг бизан, я запчасть биёр, тоба кардам. 12 00 ба фикр. Як бора телефон намекунӣ, як борам телефон намекунӣ. Ич хеле инсофаи. Мошина би, мошина би. Оҳ, ина, ина, ина. Ака, камтар пасар гавз некиам ки овоқа. Ина, ина, ина. Гудок рафт. Я одами бегона занг задеса, одами ҳар куҷое боша, соҳиби ҳамин мошинай. Гудок рафт. Алло. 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 Ассалому алайкум. Э, ваалайкум барсалом. Хайрият, занг мезадида? Бародарҷон, мегум, ҳамо ҷононаи мо чӣ хел? Во, чизи шумо? Мегум, ҳамо ҷононаи мо чӣ хел? Ҷоно, ин ҷононаи шумо, ҷононаи шумо ҷазирбода яка. Чӣ хел ҷазир? Ин ҳами хел, ана безеб ҳай кардӣ, зади, ҷазир шидай. Чиро ҳай кардан? Ки ҳай кард? Мебахшида, ман ҳай накардам. Касере ки бовар карда додӣ, унамо ҳай кардай, задай, ҷазир кардай, овардай, партофтай. Э, бародар, ин чӣ хел одоб, ин чӣ хел маданият, ин чӣ хел маърифат? Одобу маданияту маърифати хата дидесам, ина дар пеши чашмай. Зади и бечораа, ка пеши пачақ лачақ кардӣ, овардӣ, дар иҷа партофтӣ, бо маданият мегӣ. Ман ҳамин саҳари айхов хестагим, чой нохӯрда, фақат пеши ҳаминро зада зада ҳавор кардесам. Назанед, овай мемурад. Эй, намемура, ин намемура, ҷони ай оҳанай. Баъди ин қадар задан, азоб додан, ту вай роҳ мегардад? Роҳ, агар тела кунӣ, мегардам. Ин ҳамин саҳарӣ худум тоқа мурдум, ай тела кардам, ай ҷош намеҷуме, бовар кун. Ана баъд дидум, ки намеша, ба бачакҳои гирду атрофа, ҳамсоёро ҷамъ кардам, ба ҳама каса тела кунед. Оли тела карда, тела карда, байни ҳавлӣ бировардем ша. Эй, о, шумо чӣ ҳақ доред, ки ӯро рӯи ҳавлӣ бароред? Вай, рӯи ҳавлӣ ҷои кушод, ҷои рӯшан. Ана дари ҷои кушоду рӯшан мана маслаша хабар гирифтам. Ана не ки маслаша хабар гирифтам, ҳай, беинсофии ту маълум шидагда. И чӣ беинсофия э? Маълум шид, ки ту ай аввал дар дуруни ҳамин масла рехтагӣ нестӣ. Э, бовар кунед, ами шуба мезанам, мекашам, мегирам, баъзо вақт нукиштар мешавад. Ҳамиам инсоф шид. Вале бояд тугу торши хабар бигирум, мегум, чӣ иллат дорад. Э, э! Ҳа. Ҳамин тагу тору хабар гирифтан шарт аст охи? Пурсед, худаш ҷавоб медиҳад. Пурсум? Ҳа. Ои зувон надошта боше, ки гап зана? Во, ай замона мондай, бугӯ. Э, тамоман. Э, вой дилиме! Ай ҳараката мондагӣ ай. Э, вой дилиме! А чӣ гап шуда, ка? Э, бародар. Алло, алло. Шумо дили маро аз зиндагӣ хунук кардед. Чӯ? Ягон аъзои баданаш, ягон узви баданаш обод аст? Э, ҳаст, э, ҳа. Куҷош? Қуфош. Ҳамиха нигаҳ мекунӣ ку, қафош напанав метова. Не ке задний мосташта гарантия нест, гудет мекунам. Ба ина чӣ холошам лаха пора. Э, охи ҳама либосо дар тани ӯ кӣ медарад охи? Ман 3 рӯз пеш ина материал харида будам. О, ман чӣ медонам, мада фарқи чи, чанд рӯз пеш чӣ хариди? Ина ман нигаҳ дорум, лаха порида. Ина вақте пеши мо овардан ку, даридагӣ буд. Ин агар ки розӣ бошӣ, ана ман як материали нав мегирам, мувофиқи худаш медузум. Э, бес, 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 даст нарасон. Чуа? Ман ҳозир рафта ӯро меорам. Мебарӣ? Ҳа. Шит, як трактор биёр, ака. Во. Анами воҳи чапана бихон, ҳов меша. Ба як тросам биёр, трос. Трос чӣ дар кор? Аму трос қади дар қафои трактор мебандӣ, то хоната каша карда мебарӣ. Э, гапта хойда хойда гап зан. Хойда? Ҳа. Хайла агар мақулим ина ягон чӣ фаҳмидӣ? Не, ягон чӣ нафаҳмидам. Охай, мон одам вори гап занам охи. Соз, соз гап зан. Мегӯм ки агар дар кор набошӣ ку, биё ячи арзонтарак мада бите, ман худам ҳамиро майда майда ҳай карда мегардам. Э, лапашай! Э. О, ман ваки ваяки тира тиям, ой, кӯдакошо чӣ кор мекунам? Во, бо и кӯдакам дора? О, чорта. Э, ҳушёр нестам. Алло. Ту чор баллон бугу. Алло. Алло, гӯш ки, агар арзонтар бити, ҳар чоршам мегирам. Э, э, лапашанг, ҷайбур, э, маймун. Э, осторожно, братан, высоко летишь, э! Че ты? Я бори дигам хеле ҳақорат мекунӣ ку, мегирам, мерам дар мусирка мепартоншу, мусиркада, фаҳмидӣ? Биги бар, ман ин мошин пошини тира соз намекунам. Э, чӣ? Мегӯм ки биги бар мошинта, ман дига соз намекунам ша. Э, э, бародар, бес, бес, чӣ хеле мошин? Э, я роддом неста, ҳоли ман духтур қати гап назадесам. Роддом? Ҳа. Ёфти роддомта, иҷо устохонаи Абайди Сурхакай. Э, хайрият. Ман духтур не, ман усто ҷанҷолум. Э, ҳамин рақамҳои шумо охи 95 161 12 00 нест? Э, не, ей, 12 09 аймай. Мебахши, бародари, хайрият, дилам мекафид. Я рақам хато задем, бахшиш, бахшиш, бародар. Ту ҳоли хато карда дар ман занг задӣ. Ай рӯи шумо вараянам хе клиентҳои бемане муру рости гап ҷанҷол ном кардига. Мана ку, ман очам ҷанҷол ном кардагӣ неста, отам ҷанҷол ном кардагӣ неста. Ман умуман ҷанҷоли нағзам намебинам, гапам гав зада наметавонам, гапам гав намезанам. Разбор, э, ҷанҷол, баса, бисёр разбор накун, бахшиш. Бахшиш. Инами хел нигоҳ куда, ай рӯи ин ҳами хеле клиентҳои намешидагӣ мара гирифтен, ҷанҷол ном кардем. Агне ма ҷанҷол ном дорум, баръакс, ма Вафо ном дорум, Вафо. Як қарсак барои вафодорон. Раҳим Продакшн. Дилум, дили дарманди маро набувад би ту даво. Хабари қалби марои бишунавай, бевафо. Дили дарманди маро набувад би ту даво. Хабари қалби марои бишунавай, бевафо. Хабари қалби марои бишунавай, бевафо. Биё, мара ёр бигир, мунису ғамхор бигир. Барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. Биё, мара ёр бигир, мунису ғамхор бигир. Барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. Барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. Салом, дӯстон, ҳаводарони Раҳим Продакшн, ба канали Раҳим чӣ? Ба канали нави мо, яъне Раҳим Шоу. Раҳим Шоу. Продуктион Продакшн, яъне. Обуна шавед. Надидем, Биҷиқен, саҳнаҳои нав ба нав аз канали Раҳим Шоу Про. Ина имхе келинчак. Боз ина Қурбонҷон формаша пӯшидасай. Короче, зани чандума, чилу бистума? Чилу бистум. Ина баъд сайраш. Саҳнаро мебинен. Ина Нарғулам дар ҳамиҷа камера рақаб дай, раҳматӣ, инсони хуб буд. Ина апай Зарабону нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед, арӯсои нав, ина якта, Арӯсои замонавӣ. дута, сета ва далас чорта, чи панҷта, панҷта пӯшидага. Ҳама каса нигаҳбон, дӯстони азиз, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, Раҳим Про, Раҳим Шоу. Продукцион обуна шавед, обуна.